Равғани пахта ина литраш 11 сомон бачаҳо. Нарх навора интересовать карда буден. Ина дӯстони азиз, литраш равғани пахта 11 сомон. Нархи нахд бачаҳо 8 сомон. Ҳамаш як, ҳамаш як. Хӯроки башира ина лубби бачаҳо, нархаш 15 акаҷон, 15 сомон. Дар бозори хидмон нархаш 15 сомон. Нас чанд сум акаҷон? 9 сомон наски маҳаллии хидмон. Луби чанд сумай? 15 сомон. Ина наскҳои хориҷия, урусия 9.5 сомон будастай. Мош 14 сом гуфти ака? 14 сомон. Ина нархи навои химон, нархи навои имрӯза дар бозорҳои химон бачаҳо. Гандума ина дар бозорҳо рости гап кам ёфт мешавад. Килош 3.30, 3, 3.5 ҳамин хел бачаҳо. Гандум ҷигорӣ ина 3 сомон будастай нархиш. Нархи ҷигорӣ. Иш ҷав ая акаҷон? Ҷав чанд сомон? 2.5 сомон ҷав. Ҷав 2.5 сомон. 3.5, 3 ҳар хел бачаҳо. Нарх навошон. 20 сомон ина дӯстон. Просто хоҳиш кардан ай Москва нарх навора. Хоб, қобчааш 20 сомон акаҷон. 20 сомон. Нархи карточка 5 сомон бачаҳо. Пиёз 3.70 акаҷон. 3.70. 3 сомон 70. Карточка чандай? Карточка 4.80 гирифтам. 4.80 карточка. 4.80 карточка. 3.70 пиёз. 5 сомон буда? Гулкарам килош 5 сомон. Дӯстони азиз, ба канал обуна шавед, дар видео лайк монед ва зангулачаи каналро зер кунед, то ки аз видеоҳои нави мо бехабар намонед.